фараҳноз 1 соат қабл даст ба дасти домоди хушқаду қомат вориди яккасарой гардид ва ҳамагӣ пешпеши арӯсу домод мерақсиданду шодияшон ҳадду канор надошт. чаро ба фараҳноз ин қадар душманӣ мекунанд? чаро хостанд тӯи арӯсияшро вайрон кунанд? баъд амия хеле менависен ки мегӯен ки мусафеда гирифтести машуи хидма мебурорам да барм натарсен дили ҷигарма хурден шуото насибтон куна ай тоба шукниям проблема. инро чанд муддат пеш дарак ёфтем ва фаҳмидем ки фараҳноз рақами 2 нашудааст. як намуд дили ҷигарма хурд намедонам ӯ ай пишти ки гап зад нуми кира гирифт ба 7-8 қасам худестест. доруе ки дар дасти ман мебинед узмакс истеҳсоли Турсия оригинал қадди шуморо аз 3 то 12 сантиметр баланд мекунад. ҳамчунин метавонад дохухнаҳои шуморо бақувват кунад, данонҳои шуморо бақувват кунад ва ҳамчунин устухонҳои шуморо пурқувват кунад. бародаро ва хоҳароне ки мехоҳанд дар бораи дору маълумоти бештар гиранд, дар комментария даромада плюс нависед. худи ҳозир мо маълумоти бештар хубтар ба шумо равон мекунем. тӯи фараҳноз дар яккасарой. тамоми сарояндагон барои табрику муборакбодӣ дар ин маросим сарҷам омаданд. фараҳноз 1 соат қабл даст ба дасти домоди хушқаду қомат вориди яккасарой гардид ва ҳамагӣ пешпеши арӯсу домод мерақсиданду шодияшон ҳадду канор надошт. ровиёни ин базм Орзу Исо ва Раҷ Аҳмад, Насиба Рустамова, Парвиз Ашуров бо суханҳои ҷонбахш фараҳнози тоҷи арӯсӣ ба сараш зебандаро табрику муборакбод мегуфтанд. овозхонҳо низ дар радифи меҳмонон як вориди саҳнаи тӯй гардида бо гулдастаҳои зебо фараҳнозро табрик мегуфтанд. машҳуртарин ситораҳои эстрада аз қабили Мино, Шабнами Тоҷиддин, Сафар Гулюсупова, ситораи Кароматулло, Фотима Машрабова, Хайриддини Шариф бо ҳузури хеш маҳфили арӯсии фараҳнозро ҷило бахшиданд. фараҳноз дар сари тахти арӯсӣ табассум дар лабонаш гул мекард. домоди зебову хушқад бошад, бо виқор ва симои ҷаззоб даст пеши бар ҳамагиро хушомадед мегуфт. бисёриҳо то имрӯз гумон мекарданд ки фараҳноз арӯси ким кадом мӯйсафеди пулдор аст ё ин ки арӯси ба ҷоии кадом як мансабдор мешавад. овозаҳо то дирӯз атрофи номи фараҳноз бечуну чаро зиёд буданд ва фараҳноз низ косаи сабраш лабрез гашта дишаб видеообрашенӣ намуда ба онҳое ки ӯро ба рӯзи тӯяш таҳдид мекарданд суханҳои обдор гуфт ва мегзарем ба ҳарфи ғеву ге. мақсад ки агар бовар мекунен гуфта ирӯзу пага тӯй дорам бовар кунен ҳама зангам амирӯз зано як 5 зани намедонам киян ӯ 5 кас 6 кас бо соф ами духтаракҳои инстаграм номошона намегирам худошона фаҳмиданд вале мемонамшон чизошона номерошона ва голосошона намедонам занг мезананд ки ба сарва миянд ки шӯи мара гирифтай кавал аму шуото насибтон куна машуи хидма мебурорам да барм натарсен дили ҷигарма хурден шуото насибтон куна ай тоба шукниям проблема. баъд як чизи дига бо мегум соф бетарбиё мада занг назанен. ман алҳамдулилло имон дорам, духтари беимон нестам. ман падар модар дорам, ман 3 бародар дорам. фаҳмиден ҳамия хеле занг мезанен ай худо битарсен, мегам битарсай одаме ки наметарса ай худо шумо бешарму беҳаёен, ман қати шумо ҳафтааш намекунам. мақсад ки ҳамин рӯз я духтарак зангам зад, духтарак ҳам нест я занаки пирай зангам зад. агар бовар мекунен як намуд дили ҷигарма хурд намедонам ӯ ай пишти ки гап зад нуми кира гирифт ба 7-8 қасам худестест ки ту фалонира кавалери фалон отуда чи ма кавалери кира гирифтестам. ман шукадестам шуи ҳеч кара нагирифтестам. бас будагисте шукнимам намемонен безор ай дастаи шуморо шукан шидам саҳнара тар кадан шидам ито намемонен ме ай тоба. баъд амия хеле менависен ки мегӯен ки мусафеда гирифтести астағфирилла нахо мусафед. ма то ҳозир ягон мусафед қати гап назадам. ӯ шумоен барои мусафедаву барои сумо мурдагиен. ман худоро шукр меҳнат мекунам. и ҳаматон медонен ай сухтатона ки ма дар ягон ҷо фараҳноз сархам намекунам. фараҳноз дили мардакӣ дора. ина чиза аёто наброрен. фараҳноз медона ихтон ай сухтатона намедонен чӣ бигӯен. ӯ мусафедо шумо да насиб кунам. ман худоро шукр хушбахти ҳастам ки
ба дараҷаи олиш хушбахтам, аягом чӣ кам нестам. Бо мегум шӯи маза надору натарсен, одамои шӯдор шӯхорен шав ҳар рӯз мара занг назанем безорум каден ай пиши шумо кадом рӯзи шум мегам биро бихе биро дафша денай чӣ шумо меда фикр кунед. ва имрӯз аз чӣ сабаб бошад ки яку якбора симои домодро ба ҳамагон иҷозат доданд то ҳамагӣ бубинанд. домод ба ягон марди пир ё ягон дузана монанд нест, балки ҷавони хона ба назар мерасад. чаро ба Фараҳноз ин қадар душманӣ мекунанд? чаро хостанд тӯи арӯсиашро вайрон кунанд? инро чанд муддат пеш дарак ёфтем ва фаҳмидем ки Фараҳноз рақами ду нашудааст, чӣ хеле ки худаш мехонад. айни ҳол тӯи арӯсии Фараҳноз бо ҷидду ҷаҳд ва пуршукӯҳ дар тарабхонаи Яккасарой гузашта истодааст. ҳамагӣ шоду хурсанд маҳфили эшонро гарм намуда мерақсанду шодӣ мекунанд. мо низ ба Фараҳноз хушбахтии беинтиҳо таманно намуда